дуруду шод бошӣ мухлисони барселонаи беҳамто. боварӣ дорем ки ҳама хубу хушеду хурсанд. агар миёни онҳое ки ин наворо мебинанд зодруздоштаҳо ё ба қавли дигар именникҳо бошанд, барояшон хушбахтӣ ва саодат таманно дорем. хулас мо ба ҳама хурсандиҳои шумо гуфти бачаҳко хуш. аммо агар коратон барор нагирифта бошад, озурда набошед ки фардо ҳатман барор мегирад. ин канали Барса ТЖ аст ва ман Муҳаммад Гаюров ки имрӯз дар бораи бозии дар пеш истодаи Барса бо ХЕТАФЕ ба шумо як қиссаи кӯтоҳе мекунам. агар иштиёқманди шунидани он бошед, пас томи ҳушу гӯшро ба навори мо кунед ки мо сар мекунем. пеш аз он ки аз бозии дар пеш истодаи Барса бигӯям, як хабари нохуш ва як хабари нохуштарро ба шумо мерасонам. якум ин ки Мемфис Депай ба Атлетико гузашт. кори ин бача ки аслан куман ба Барса оварда буд, дар Каталония чандон омад накард. бо омадани Хави ва аниқтараш мондани Дембеле ва бозам омадани Левандовски, Депай ба як бозингари ҳайати захира табдил ёфт. ростия ин бачара чанд кас гуфта буд ки Барса ҷои ту нест, бовар накард. анако гуфт ки бобои ғулом дар бадари Ла Лига гаштан мегирад. он номаъқул кардӣ ҷои гармта дар ҳамун Франсия хунук кардӣ. хабари нохуши дигар ин ки яке аз достонҳои зиндаи Барселона Дани Алвесро бо гумони таҷовуз полиси Каталония дастгир кардааст. гуфта мешавад ки соли 2022 Алвес дар яке аз дискотекаҳо гӯё ба номуси як хонуме дастдарозӣ карда бошад. рости ин қадар ба бегур будани ин сағира бовар надоштам. вуруди беумрашам ба ҷое расидааст. хонаву дару зану кӯдак дорад. айни замон ӯ дар маҳбаси муваққатӣ аст ва агар исбот шавад ки ӯ дар ҳақиқат гунаҳгор аст, пас гуфти гапҳои бачаҳои шух капаи дани дуд кард. хулас иноим хеле гапҳои нохуб атрофи Барса. аммо дар ин миён як хабари хушам ҳаст. Барселона як бозингари аргентини табори 18-соларо бо номи Лукас Роман бо нархи чипси пулӣ меси 1.8 миллион евро аз дастаи Феро харидорӣ намудааст. кай ва дар куҷо ин бозингар бозӣ хоҳад кард, албатта Хави медонад. мо бошем танҳо умед ба он мебандем ки ин бача мисли Ансу Фати аз ҷароҳатҳо эмин бошад. акнун дар бораи гапҳои хуби дигар, то он ки дастаи дӯстдоштаи мо шумо бо ХЕТАФЕ дар доираи бозиҳои Ла Лига як дидор анҷом диҳад, дар бозӣ бар муқобили Сеутаи дивизиони сеюми Испания дар доираи бозиҳои ҷоми Испания бозӣ кард ва чунончи интизор мерафт, як ғалабаи хубро ҳам ба даст овард. дар ин маврид футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро бисёр бозиҳои топ-5 чемпионатҳо интизор мебошад. дар даври асосии премер лигаи Англия Манчестер Юнайтед ба меҳмонии Арсенал меравад. Реал Мадридро бошад рақобат бо Атлетик Билбао интизор аст. Аталантаи Беянто ба Турин сафар карда бо Ювентус вомехӯрад. чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТЖ. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Хави барои ғолибият бар Сеутаи нимколаҳол қариб ҳамаи ҳайати худро истифода бурд. аз асосиҳо ё ба қавли дигар бачаҳои крутои Барса, Тер Штеген бо компания муҳофизонаш Араухо ва Кунде, Педри, Де Йонг ва Дембеле бозӣ накарданд. дигар ҳама он ҷо буданд. Левандовски ҳатто дубл кард, ҳарчанд ки дар қисми якуми бозӣ умуман наметофт. гӯё дар майдон набуд. албатта сатҳи ҳариф шояд имкон медод ки Роберт дар қисмати якум дар майдон ба корҳои дигар низ машғул шавад. Барселона ин бозиро бо ҳисоби 5-0 ба фоидаи худ ҳал кард. се голи дигарро Рафиня, Фати ва Кесе заданд. акнун Барселонаро як бозии начандон мушкил бо ХЕТАФЕ дар пеш аст. чаро начандон мушкил? гап сари ин ки то ин дам Барселона ва ХЕТАФЕ 40 бозӣ миёни ҳам гузаронданд ки дар 28 он Барса ғалаба кардааст. дар тамоми бозиҳо бошад Барселона бар дарвозаи ХЕТАФЕ бечора каму ғам не 97 гол задааст. ҳисоби аз ҳам бузург 8-0 мебошад. аммо бозии охири дастҳо мусовӣ 0-0 буд ки андаке нигаронкунанда мебошад. хуб, бо назар дошти он ки баъзан бачаҳо як сафари тӯлонӣ ба Сеута доштанд, воқеан агар касе надонад, хотиррасон мекунем ки Сеута қариб ки дар қитъаи Африқо ҷойгир аст, ё аниқтараш он ҷо ҷойгир аст ва ин шаҳракро аз Марокко ҳамагӣ як девор ҷудо мекунад. яъне барои ин бозӣ Барселона гуфти момаи хусият ӯ лави дунё рафт. аммо рафтанаш муҳим нест, охир онҳо пиёда ё ба хар нарафтанд ку. муҳим ин ки хави киҳоро баъди ин бозӣ ба майдон оварда метавонад. фикр дорем Тер Штеген ҷои қонунии худро мегирад.
Араухо ва Кунде ҳамчун муовизатгарони марказӣ пайдо мешаванд. Педри ва Де Йонга миёнаи майдонро қавӣ мекунанд. Дембеле ки дар бозӣ бо Сеута ба корҳои хоҷагидории худ банд буд, акнун дар хати ҳамлаи Барселона бозӣ хоҳад кард. Ин албатта тахминҳои мост ки гуфтем ки бо эҳтимоли зиёд чунин ҳаят бар муқобили ХЕТАФЕ пайдо шавад, аммо бозам худо медонаду хавӣ. Чунончи гуфтем ХЕТАФЕ чандо ҳарифи сахт нест айни замон, аммо чунончи дар чунин ҳолатҳо Игнат Петрович мегӯяд: да чем чорт нишутид. Зиёда аз ин Барселона набояд ин бартариёро ки дар даври пешин ба даст овард аз даст диҳад. Реал Мадрид ки гуфти ӯ гапҳо дар паси калаи Барса нафас мекашад, дар ин давр дар сафар бо Атлетик бозӣ дорад ва Анчелоти хуб медонад ки як пешпо хурдани дигар ва чемпионӣ дар Ла Лига ин мавсим ба капут баробар мешавад. Барса пиёда Сеутаро шикаст дод Реал бошад, ба як ҷонканӣ камбек карда бар Виллареал ғолиб омад. Так што ин куҷо он куҷо гуфтаи мардак. Барселона тоне ки бо Жирона дар даври 19-ум бозӣ кунад. Рӯзи 25 январ ҳамчунин дар доираи бозиҳои ҷоми Испания ки дирӯз қуръакашӣ баргузор шуд, бо дастаи Реал Сосидад бозӣ мекунад. Айни замон Реал Сосидад дар зинаи сеюми Ла Лига ҷойгир мебошад ва албатта дар қиёс ба Сеута метавонад Барсаро дар ҳоли нохуб монад. Яъне то охири ин моҳ Барса дар 10 рӯз 3 бозӣ мегузаронад ва хабиро лозим аст ки қувваи дар ихтиёр доштаи худро дурусту самаранок истифода барад. Охир ӯро аз голи шайхҳои араб маҳз барои ҳамин оварданд ки ҳамин корҳоро анҷом кунад. Хуб, мо бошем албатта дар ин кор ба ӯ барор мехоҳем. Фикр дорам барои имрӯз кифоя, зеро аз хубу бади Барса гуфтем, аз бозӣ бо як колхозкоманда бо номи Сеута гуфтем, аз бозии дар пешистода гуфтем. Муҳим аз ҳама дар бораи эҳтимолияти киҳо ба майдон омадану киҳо дар захира нишастан гуфтем. Фақат ҳамин монда ки ба шумо низ барору комёбӣ орзу кунем ва албатта хоҳиш кунем ки навори моро белайк намонед. Боқӣ худо ёру Муҳаммад ҳамроҳатон бошад.